Путин, Медведев и Сталин. Пайғамбари охири замон Мухаммад саллаллаху алейхи Сталин, Ленин. Абдул ибн Сина, Сталин, дуемаш, сеймаш, Путин. Черчилль, Франклин Делано Рузвельт, президент Рахмон Эмомали. Самые известные люди в мире Селена Гомес, Джастин Бибер и Анджелина Джоли. Эйнштейн, бузургтарин одам дар ин дунё. Баъд Сталин, Путин. Масалан Сталин. Мана Гитлера неска. Баъд аз вақте ки мана Союз развалӣ шуд, Путин мана вастанавид кард. Иҳон одами бузургтарин. Сардафтари адабиёти тоҷик Аба Абдулло Ризакӣ. Бай биёда нагуфтааст ки то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Мардумоне бихирад ҳан дар ҳар замон, роҳи донишро бо ҳар гуна забон. Гирд карданду гироми доштанд, то ба сангҳан дар ҳаме бенигоштанд. дуюмаш мирзо турсундода садри айни агрем дар ҳаме ҳар дафтарош саргузашти мардумона азоб каштагошона гап-задаги, дар бораи ҳамон илму ҳунарам гап задаги, дар бораи устод гап задаги. Агар устод набошад дар ҷаҳон, ҳеҷ чизро одам намеомезад гуфтагӣ.